ҳамоиши илмии назариявӣ дар асоси нақшачорабиниҳои роҳбарияти донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар самти тақвияти корҳои фаҳмондадиҳӣ ва огоҳонидани ҷавонон, хоса донишҷӯёни ин муассисаи таҳсилоти олии мамлакат аз хатарҳои терроризм ва ифротгароӣ баргузор гардида, дар ҷараёни он вобаста ба омилҳои пайдоиш ва пешгирӣ аз ин ду мушкилоти глобалии замони муосир андешарониҳо сурат гирифт. Таъкид гардид, ки терроризм ва экстремизм барои ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун падидаҳои хатарзо муаррифӣ гардида ба амнияти давлату миллатҳо таҳдид мекунанд. мақсад аз баргузор шудани ин чорабинӣ аз он иборат аст, ки бори дигар ҷомеаи кишвар, бахусус зиёёни кишвар ба таҳдиду хатаре ки терроризму экстремизм имрӯз дорад садо баланд кунанд ва дар самти сиёсати пешгирифтаи давлат дар мубориза бо терроризму экстремизм ҳамовозӣ диҳанд ва аз ҳама муҳим ҷавононро, мутахассисони ояндаро огоҳ созанд, ки онҳо барои ҳимояи кишвар, барои ҳимояи манфиатҳои Тоҷикистон ва барои ба доми ҳамин гуна ташкилотҳои террористиву экстремистӣ нафтидан ҳама вақт чӣ бошанд, огоҳ бошанд, омода бошанд. дар ҳамоиши илмии назариявӣ дар ҳошияи қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқоимат бо экстремизм, дар бораи муқоимат бо терроризм ва стратегияи муқоимат бо экстремизм ва терроризм дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 ки дар Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон баргузор гардид, донишмандону мутахассисон вобаста ба ҷанбаҳои ин ду падидаи пурхатари ҷомеаи байналмилалӣ дар мавзӯъҳои гуногун баромад намуданд. Зикр рафт, ки терроризм ва ҳаракатҳои тундгаро маншаи осебпазири ҷомеаи муосир буда бештар ба гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ ҷавонон ҷалб карда мешаванд, ки ба андешаи мутахассисон ин ҳам сабабҳои худро доро мебошад. имрӯз мо ҳамаи қишрҳои ҷомеа, бахусус ҷавонон ва зиёён, дар бораи роҳ усулҳои назарфиребии мағзшӯӣ, роҳ усулҳои ба доми фиреб афтонидани ҳамон созмонҳои террористӣ экстремистӣ бояд ки сарфаҳм равем, огоҳ бошем, ки онҳо чӣ гуна роҳ усулҳоро барои фиреб кардани ҷавонон, барои фиреб кардани ҷомеа истифода мебаранд. ба ҳамин хотир ин яке аз камбудиҳои асосие, ки имрӯз онҳое ки ифротгаро мешаванд, тундгаро мешаванд, ба доми онҳо меафтанд, яъне ки ноогоҳона онҳо ба ифроти ақлӣ даст мезананд ва замоне ки огоҳ мешаванд аллакай дер шудааст ва пушаймонам ки мешавад, пушаймонӣ аллакай чи аст, суд надорад. ҷумҳурии Тоҷикистон ҷонибдори сулҳу собот дар сайёра, ҷаҳони бидуни ҷангу низоъ, густариши ҳамкорию шарикии баробар ва содманди ҳамаи кишварҳои олам, таъмини амнияти ҷаҳонию минтақавӣ бо роҳи созишу муколамаи созанда бар асоси оинномаи Созмони Милали Муттаҳид мебошад. ҳамин аст, ки таи чанд соли ахир пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе борҳо мизбони чорабиниҳои сатҳи баланди марбут ба муқоимат бо терроризму экстремизм гардида, хатари онҳоро барои ҷомеаи ҷаҳонӣ гӯшрас намуда است. ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар баробари дигар давлатҳо дар самти муқоимат ба терроризм ва экстремизм ба тамоми нерӯву ҳастии худ мубориза бурда истодааст. роҳҳои мубориза бо экстремизм ва терроризм дар замони муосир, сиёсати ҳуқуқӣ дар самти муқоимат бо экстремизм ва терроризм дар марҳилаи муосири рушди ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷавобгарии ҷиноятӣ барои терроризм аз рӯи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон аз мавзӯъҳои муҳими дигаре буд, ки дар ҳамоиши илмии назариявӣ бо иштироки мутахассисону донишмандон ва донишҷӯёни Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон вобаста ба он андешарониҳои судманд сурат гирифт. ҳамоиш бо хулосагирӣ аз маърузаҳои пешниҳод гардида ҷараён гирифта, нақши ин гуна ҳамоишу чорабиниҳо дар ошкор сохтани ҳадафҳои зерипардагии ҳаракатҳои террористиву экстремистӣ барои ҷомеа аз ҷумла насли наврасу ҷавон муҳим арзёбӣ гардид.